анҷумани ҳамҷинсгароёни рӯззабон дар Амрико бо ташкили як гирдиҳамоӣ дар шаҳри Ню-Йорк хостори хатми мубориза бо ҳамҷинсгароён дар Узбекистон, Озарбойҷон ва Тоҷикистон шуданд. Ин таҷаммӯъ рӯзи 18 феврал дар шаҳри Ню-Йорк баргузор шуд. Гирдиҳамоии ҳамҷинсгароён таҳти шиори поксозии аққалиятҳои ҷинсиро хотима диҳед дар яке аз хиёбонҳои марказии пойтахти тиҷоратии Амрико баргузор шуд. Ширкатдорони ин таҷаммӯъ дар даст аз ҷумла шиорҳои ҳамраҳӣ бо ҳамҷинсгароёни Тоҷикистонро доштанд. Таҷаммӯъгарон аксаран ҳамҷинсгароён аз кишварҳои пасушӯравӣ буданд, ки онҳоро анҷумани ҳамҷинсгароёни рӯззабон дар Амрико ба ҳам меорад. Ин анҷуман мегӯяд, ки дар ҳаёти худ муҳоҷирони рӯззабон ва ёру наздикони онҳоро муттаҳид мекунад, ки худро узви ҷомеаи аққалияти ҷинсӣ мешиносанд. Ин анҷуман соли 2008 таъсис шуда ба он аққалиятҳои рӯззабон аз аксари кишварҳои собиқи шӯравӣ шомил мешаванд. Яке аз охирин иқдомҳои ин анҷуман гирдиҳамоӣ бо талаби озод шудани журналист Али Фирӯз буд, ки ахиран тавонист ба Олмон бикӯчад. Али Фирӯз ҳамчун як аққалияти ҷинсӣ баъди боздошташ дар Русия соли 2017, ки бо сабаби мушкил дар санъатҳояш рух дод, гуфт, ки дар сурати истирдод шуданаш ба Тошканд ӯро азобу шиканҷа таҳдид мекунад. Ташкили гирдиҳамоӣ ба нишони ҳамраҳӣ бо аққалиятҳои ҷинсӣ аз ҷумла бо ҷомеаи ЛГБТ дар Тоҷикистон дар ҳолест, ки ин кишвар аз ҷониби созмонҳои мудофиаи ҳуқуқи инсон барои бархурди бад бо намояндагони ин гурӯҳ интиқод мешавад. Соли 2017 мақомоти интизомӣ дар як гузориши расмӣ аз рӯйхат шудани 314 нафари ба истилоҳ гурӯҳи хатар хабар доданд, ки ҳамҷинсгаро буданд. Дар ҳоле ки мақомот далели инро дар талоши ҷилавгирии аз сирояти бемориҳо ва ҳам ҷиноятҳои ахлоқӣ медонанд, фаъолон ин воқеиятро фишори мустақим ва поймолкунии ҳуқуқи аъзои ЛГБТ номиданд. Ахиран мақомоти тоҷик аз ошкор шудани ҳолатҳои шантажи ҳамҷинсгароён аз сӯи мақомоти қудратӣ дар Тоҷикистон хабар доданд. Оҷонси назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар Тоҷикистон ҳафтаи гузашта гуфтанд, ки 3 милисияи тоҷикро бо гумони шантаж ё талаби пул дар ивази хомӯшӣ аз як ҳамҷинсгаро боздошт карданд.